ассалому алейкум бинандагони арҷманд барномаи навбати дар суҳбати соҳибдилон бозам меҳмони хонаҳои шумост ва чун гуфтем дар суҳбати навбати мо муаллими азизу арҷмандимо матлуба сайфиддиновна муинова муаллима хушомадид мегӯям хуб мо аз барномаи қабли суханро дар он макон қатъ кардем боздоштем бале чи хеле ки дар суҳбати пешина мо шумо дар ҳамин ҷо истода будем вақте ки мана баъди истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон анамин зиёда аз 6 соле ки соле ки гузашт имрӯз бинид ки ин қадар тағйиротҳо нисбати эҳё кардани анъанаҳои милли нисбати ба хотир овардани гузаштагоне ки онҳо дар ҳаққи ҳамин анъанаҳои миллӣ яъне хизматҳои шоён карданд ба ёд овардани ҳамон гузаштагоне ки имрӯз барои н ҳамин тоҷикистони осоишта хизматҳои шоён карданд ман гумон мекунам ки ҳамаи ин заҳматҳои хеле меҳнатою заҳматҳои хеле бузури асосгузори сулҳу ваҳдати милли президенти ҷумҳурии тоҷикистон мӯҳтарам эмомалӣ раҳмон аст худи ҳамин наврӯза бинид ки имрӯз маҳз бо иқдому бо ташаббуси ҳамин шахс яне ҳамин наврӯзи мо яне ҷаҳонӣ шуд дар тамоми ҷаҳон яне иди наврӯзро қайд мекунанд на он нафароне ки фақат тоҷик ҳастанд инхеле ташаббуси бузург буд ва ман аз ин хеле шод ҳастам ифтихор мекунам ва ман ба воситаи оинаҳои нилгун ки мана худи ширкати шумо ҳам намоиш медид дар вақти ам шабурӯзи наврӯз яъне ҳамин ҳамаи давлатҳое ки ин идро қайд мекунанд яъне шумо гирифта ба мо намоиш медид ва мо фақр мекунем ки ин мас همین I یعنی mean, uh, yani احیوی نوروز این بلی بلی. از تاجیکستان آغاز یافت بله بله زمان شما یکی از آن سرامدان تجلیل این اید بودید که واقعا انا اکنون انا که در انا همون اید اشتراک کردن این از ادامه نقل انا ها که چخیل بود معلم چخیل گوییم درس حتی بلند همراه معالم تیمی رو اینجیزه گوییم ташкилкардабуданд хуб муаллима шумо ман ами қадар собиқаи зиёди кори доред ва имрӯзам муаллими азизи мо роҳбарии мактаби хусусии гулчини маърифатро ба зима доранд ва солҳои зиёд аст ки дар риштаи маориф хидматҳои бузургеро анҷом дода истодаанд ва вақте ки бо шогирдоатон суҳбат мекунам ҳамешагияки муаллима сахтгираа وقتی بازم سخن میگاد که اگر مادرم دو تگویم دوی مادرم هم هست شما همه قدر درباره شما به سمیت به محبت واقعا مادرش مدر، میدونم میخونن من چند ملاقات های شما هم صحبت چند شاگردایی که مثلا حتی از شما бо ягон мушкили муроҷиат мекунад баъд мегядки бовар кунед ман вақте мушкилима гуфтам ҳамон бегоҳи бо муаллима бо барои ман занг зада гуфтанд ки чи ҳол дори чи шуд н барои ман ҳамешаги дар баробари корашон бозам чун модарам ғамхори мекуна муаллима анаин дила шумо аз куҷо ёфтан биср озир дараин вақти суҳбат ба шогирдонамба муаллимонманфикрдораиан касби омӯзгориро пеша гирифта бошам яъне ки ман хело ин касбро яъне дӯст медорам барои чӣ барое ки амаи ман ки дар як хона ман дар назди он кас ба воя расидам муаллима будан ва ҳолатҳое буд ки вақте ки амам дар мактаби рақами се директори мактаб буданд мамадҷонова ба хона бегаҳ меомаданд ҳамин ба модарам ҳамаи корҳои педагогии худро нақл мекарданду имрӯз инхил шуд ё инхил вай шуд бачаҳо ин чорабиния гузарондан шояд ҳаминҳо ба ман шавқ пайдо кард ва ман лекин вақте ки ба мактаб рафта меомадам модарам ҳам мегӯянд ки ту аз хурдӣ ҳамин китобу дафтар сумкая гирифта ҳамин дугонаҳота оварда ту муаллим мешудӣ дар ҳақиқат ман дар хотир дорамҳоло дар мактабҳам намехондаму ҳамсоямон дугонаҳон буд соро мушарраф мунаввара ана бад мо якҷоя меомадим бозӣ мекардему лекин ҳамин номи бозиямон муаллим муаллим буд ман муаллим мешудаму ва ё мешитам шояд ки инин яъне ки ҳамин касб аз амам ба ман омад шояд ки ин худо маро аминн аз амун рӯзе ки таваллуд шудам аллакай шояд дар пешонаам навистааст ки ин бояд педагог шавад ва ман фахр мекунам ки имрӯз педагог ҳастам ва ҳозир боз аз як бори дигар агар ман ба касб интихоб кунид ман шояд ки бо касби педагогирон интихоб кунам ин шараф аст ин ифтихор асти омӯзорастамимрз ман хонандагонро наврасонро ҷавононро тарбия мекунам бовар кунед худам намедонам ки барои чӣ меҳри инҳо ин қадар дар дилу дидаю дар ҷони ман аст яъне ҳаёту мамоти ман ҳамин шогирдонам хусусан вақте ки ман бо онҳо муносибат мекунам ман истироҳат мекунам ман ҳатто дар вақте ки муовини раиси шаҳр будам дар чорабиниҳо ба мактабҳо мерафтам дар маҷлисҳо иштирок мекардам лекин бо бачҳо ҳатман дарҳамн толорҳо вохӯрамагар суҳбат мекардам ки ҳамин ду агар даҳан амин саволи манба вай ҷавоб диҳад ман аз он илҳом мегирифтам ман бо ҳамин яъне истироҳат мекунам ва ҳоло ҳам ҳамин давом дода шуда истодааст ва худи ҳозир ки ман ба барномаи шумо меомадам яке аз шогирдони ман хаткунандаи мактаби президенти маҷидов ва ҳозир дар шаҳри москва мехонад барои гирифтани модараш ба қасри арбоб омаду ҳамин аз мошин фаромада ҳамин оғӯш кашидаомад ва мо модарвор манвапешвоз гирифтам аз пешонааш бӯсидам ва гуфтами ту омадагим вагфи ман рӯзои наздик омадам нав акнун ба наздатон мебиёям муаллима ки аз ин ман хеле дидани шогирду шод мешавам ва бовар кунид дар назди шогирд ано ашогирдбоша дар назди кормандони техникӣ ман кормандони техникӣ ҳастам дар назди омӯзгорон ман омӯзгор мешавам ва шояд ки ҳаминҳо сабаб мешаду бад ман ба муваффақиятҳо соҳиб мешавам ва бояд имрӯз мегӯянд бачаои душвортарбия ирзнбааоишӯғирзбафикрианихебачао нсвақте ки фарзандтавалудшаа модар падар модар то синни мактабӣ ба онҳо бояд чунон тарбия диҳанд ки онҳо ба ҳамон одат карда бошанд аллакай ба ҳамн яъне ки гуфтаҳои падару модар бояд ки итоат карда бошанд чи хеле ки дар суҳбати гузашта гуфтам яъне барои ин албатта худи падару модар бояд и намуна бошад ана вақте ки ба мактаб меояд ҳар як омӯзгор ҳар як педагогбо به مانند فرزند خود قبول کرده استاده با امیدی که برای گرفتن دانش برای گرفتن تربیه پدر و مادر آوردن با انا همین یعنی ما باید که سزاور باشیم و تمامی هستی خود را داده آنها رو تربیه همه طرف نماییم <تصفح> تشکر خوب معلم امروز شما رو یک ماسی تعلیمی رو به زیمه دارید که خصوصی است و امروز در شاگردان چی رو میبینید و چی رو нодташаккур ман худ ҳам чӣ баробарият чи ба худи муассисе ки имрӯз моро парасторӣ мекунанд махсудҷон муродович зиёбоев инчниаанинчунин ба шумо ам мегӯям ки ман дар ташкилоти хусусӣ бори аввал аобураам то ин дам ман ҳама вақт дар мактабҳои давлатӣ дар идораҳои давлатӣ фаъолият бурда омада истодам ва ман гумон мекунам ки анҳамин мактабҳои хусусие ки имрӯз дар ҷумҳурӣ амал мекунад имрӯз боз ҳам аз тарафи сардори давлат аз тарафи раиси вилоят раиси шаҳр яъне ба ҳама муроҷиат мекунанд кин ҳамин мактабҳои хусусӣ зиёд карда шавад маънои онро надорад ки мактаби хусусӣ аз мактаби давлатӣ фарқ дошта бошад яъне бо кадом манӯш бо маънои гирифтани дониш тарбияи дуруст гирифтан вақте ки мактаб хусусӣ мешавад шояд ки дар ин мактабҳо бояд боз як хонандагони аз онҷо тарбия гирифта бароянд ки дар оянда он хонандагоне ки аз мактабҳои давлатӣ мебароянд ҳамашон яхел яне барои оянда дониши чуқур гиранд тарбия ҳаматарафа гиранд ва дар донишкадаҳои оли нахондаистодаомада барои тоҷикистони азизи худ хизматҳое шоён кунанд бинобар амин ман бисёр шахсиятҳо ба ман савол медиҳанд лекин ман гумон мекунам ки вақте ки ҳатто ба саволи онҳо ҷавоб медиҳам ки яне ки агар мактаб хусусӣ бошад бино таҷҳизот масаланяна маблағ гузорӣ фақат аз тарафи падару модар бошадепроесси талиму тарбия рафти таълиму тарбия бояд ки чи хеле ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурӣ вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ҳукумати вилояту шаҳр талаб мекунанд бояд ба он мувофиқат кунад ташакур худатон мавзуи саволи навбати ба аин нукта гирифтаомадедаиадар мавидизоушоаташаусиешоиа که معرفت نوکی جمعه ما همیشه که در برابر ماتوشون ملاقاتشون هم مال من ملاقات آخرین خطرتون باشد از نهی اگر خطر نکنه دکی بود که گفتند توصیف کردند گفتند که یک سویب کار مکتب بنیاد کردند با زیاده سی میلیون سومونی احسان کردند بسیار توصیف کردند و دیگر اون روز دعوت کردند که بهترین سرمایه گویم سرمایه گذار این معرف است. و معلوم است که مثلاً قدم نصفی بودجه کشور به وسیله معرف می‌رود. و امروز ان همین جوابان به ان همین غمخوری توجه رهبری دولت امروز شما خود احساسی اوموزگاران رو چگونه به گذاری میکنه در سمت اونی که مثلا درست است که شاید اوموزگار ما عاشق شایسته و گویم بلند نگیرند اما رسالتی که نزد آنها گذاشته شده است اون اون اعتبار من همین روز ما وقتی به شما گفتم شما چقدر گویم واقعا الهام گرفتید من از غایتی گویم بسیار ذوق بردم شوق بردم به خاطر اونی که ин подоши меҳнататона шумо дида истодед имрӯз ва бозам хоҳед дид масалан ҷавобан имрӯз гӯем омӯзгорони мо чи гуна гуем бояд рафтор кунам бале дар ҳақиқат имрӯз набояд мо гӯем ки имрӯз омӯзгор не маоши на он қадар баланд мегирад бовар кунед бинед ки ҳар сол қариб маоши н кормандони соҳаи буҷавӣ аз он ҷумла азон омӯзгорон дар мактабҳо зиёд шуда истодааст ва баробари зиёд шудани маоши мактабҳои давлатӣ мактабҳои хусусӣ ҳам маоши муаллимонро зиёд карда истоданд чунки ин қарордоди ҳукумати ҷумурии тоҷикистон бо сарвари президенти ҷмрии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон ин барои тамоми омӯзгорон ки новобаста ташкилотҳои хусусию ё мактабҳои муассисаҳои давлатӣ бинобар ҳамин ҳам ман гумон мекунам ки имрӯз агар мо тақоз кунем бо солҳои аввали истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ҳозираро не шароити муаллимон хеле ба дараҷаи баланд беҳтар шуда истодааст ва беҳтар шуд имрӯз вақте ки буд муаллимон дар сари вақт маошро намегирифтанд лекин имрӯз бибинид ки сари вақт маошашон намегиранд ва муаллимон аз аттестатсия гузашта истода яъне тахассуси худро мегиранд ва ба ҳамин тахассус мувофиқ маоши худро мегиранд ва ман гумон мекунам ки ан ҳамин маҳз ба ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳз ба ғамхории соҳаи маориф ки таваҷҷуҳи алоҳидаи хосса кардан ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо бояд ба ин аз сидқи дил меҳнат кунем чи хеле ки дар пеш ман гуфтам бояд ки ҳар яки мо омӯзгорон муаллимони фаннӣ яне ҳамин хонандагонро чунон таълимдим ҳамин вақте ки синфи 1д мешаванду аин шаҳодатномаи мактаби миёнаро мегиранд асистати мактаби миёнаро мегиранд онҳо бевосита дар ҳамин марказҳои милли ки имрӯз имтиҳонҳои қабул дар онҷо баргузор мегардад ва имтиҳонҳое ки ба воситаи квотаои президентӣ ки ба дигар давлатҳо месупоранд онҳо бояд бо ҳамон дониш супорида тавонанд влекин афсӯс ки баъзе аз чанди падару модарон хавотирӣ мекашанд ки баъди хатми мактаби миёна яне дар синфи ёздаҳ гирифтани муаллимони алоҳидаро зарур медонанд барои фарзанд ман мегӯем не аз ҳамин синфи як мо агар аз сидқи дил омӯзгорон хонандагонро не талқин диҳем ки онҳо дониши чуқур гиранд бояд фаҳмонем ба онҳо шавқ пайдо кунем завқ пайдо кунем якҷоя бо падару модар кор кунем ман бовари комил дорам ки ҳамаи хонандагон ҳамаи хатмкунандагон ба донишкадаҳои олӣ н бе ягон хилмонягӣ дохил шуда метавонанд ва инчунин мегуфтам дар ин бора боз илова кардан мехоҳам ки ҳамин омӯзгорон н имрӯз он омӯзгороне ки бинид номи азизове ки хими касанду дар исфара фаъолият мебаранд он математике ки дар шаҳри хуҷанд қисман дар ноҳия бобоҷон гафуров кор карда буданд муаллим бобоев математик ва имрӯз муаллим зарипов ки физикӣ машҳур буданд бинид ки кору фаъолияти онҳоро ҳозир акнун муаллимони синну солашон ҷавон пеш бурда истоданд ман имрӯз бо камоли эҳтиром бисёр муаллимони номдоре и аз худи исфара шогирди муаллим азизов қодиров умедҷонро ном гирифта метаонам ки дар шаҳри хуҷанд дар мактаби гулчинӣ маърифат ва дар ноҳии бобоҷон гафуров фаъолият бурда истодааст ман имрӯз фахр мекунам ки муаллимони номдоре ки имрӯз аз ноҳии бобоҷон гафуров муаллими сол шуданд ва ман гумон мекунам имрӯз ҳама муаллимонбояд ҳаминхелбошад имрӯз вақте ки беҳтарин бояд мутахассис шавем аз мо вобастаги калон дорад чунки мо ба онҳо бояд ки дар мактаб дониши ҳаматарафа диҳем то ки онҳо дар донишкадаи оли рафта як равия интихоб мекунанд ё инженерӣ ё духтурӣ ё инки дигар ихтисосо интихоб мекунанд онҳо ана ҳамин ихтисосои рафта бояд ки дар онҷо хонанд лекин ин мактаб фундаменти асосиидон илм ин ба фикри ман мактаб аст ва бинобар ҳамин ман имрӯз аз фурсати қула истифода бурда гуфтани ҳастам ки мо муаллимон бештар яъне боз бисёр ҷавобан ба ин ғамхориҳои ҳукумату давлат ян фаъолият барем ташаккур муаллими азиз ва барномаи мо дар кс қоидави дорад дар анҷом барои он нафарони соҳибдил онҳое ки бо худ кӯлвори бузурги таҷриба доранд нафароне ки барои насли имрӯз насли ҷавонягуфтанио доранд як рбрка бо но се маслиати шумо барои ҷавонони имрӯз ки воқеаиаза барномаи моро ҷавонон из тамошо карда истодан амчун як нафари бо таҷриба омӯзгори ботаҷриба барои ҷавонони имрӯз ч се он маслиҳате ки медиедки воқеа дар зиндагиашнон муаффақиятбахшад ман тавсия медодам имрӯз ба ҳамаи ҷавонон ки пеш аз ҳама онҳо яъне хоксор бошанд дигараш мегуфтам дониши чуқур гиранд хоҳанд ки оянда зиндагии онҳо хуб шавад онҳо бояд дониши чуқур гиранд ва фарҳанги бой дошта бошанд анҳамин се чиза акнунва инҳо ҷавоно ба эътибор гиранд ман бовари комил дорам ки дар оянда тоҷикистон яне анамин ба ҳамаи умеду орзуҳои худаш мерасад ташаккури зёд ташаккур муаллима барои пазируфтани даъвати мо барои иштирок дар барнома ва воқеанам ин суханои гарборатон یک جهان مضمون برای بینندگاهی خوشماندی مخواهد بود. تشکر مالیمه. در انجام یک نکتر و گفتنی هستم. راستی تو فرصتی تهیه این برنامه من با مالیمه خوب نفر یکی خیلی سرکار هم هستند. نفر یکی بسیار فاولی جامعه هستند. همیشه که در اندیشی رشدی این جامعه رو دارند. و از همه خصلت که ما همیشه که قائل می هنوز زمانی که مثلا ما می چی در مقام های رهبری کار کردن همیشه که یه خصلت شوم کوشش میکن که ما آموزم که این کس بینی هایت انسانی خوک استان. من خیلی خویش کردم معلمانو رو که معلم بیاید نفری هستید که امروز برای بیننده های ما برای نسل امروز گفتنی های زیاد دارید. مثلا معلم همیشه گی خوک و باشد که هر نفر بینندی ی ما از این برنامه از زندگی نامی این نفری صاحب دل برای خودش برداشت های تازه کند زیرا آموزگاران این نفران هستند که پیش از برای معرفت نوکی جامعه خدمتی بزرگ دارند آنها از خودشان می تا این جامعه را آباد کرده باشند این برنامه در صحبت صاحب دلان بود با یک نفر صاحب دل خیر خانه تا آباد باشد